мо ҳамеша дар бораи сайёҳии кӯҳӣ ва кӯҳнавардӣ сухан гуфта, аллакай бисёр мавзӯи масъалаҳои марбути онро дар барномаҳои гузаштаи кӯҳнавард пешкаши шумо гардонидем. Аммо маълумотҳо дар бораи таърихи сайёҳии кӯҳӣ хеле каманд. Инак, бинандагони азиз, дар барномаи навбатӣ мо пайгири таъриху ташаккулёбии кӯҳнавардӣ дар Тоҷикистон ва ҷаҳон хоҳем буд. Аз аввалин кӯҳи фатҳ гашта аз тарафи инсоният то ба фотиҳони нахустин, аввалин маротиба қуллаи баландтарини дунё Эверест баландиаш 8848 метр ва Исмоили Сомонӣ 7495 метрро ки фатҳ намуд. Нахустин тоҷике ки ба қуллаи Эверест баромад. Ин ҳама дар нашри навбатии барномаи кӯҳнавард. тахмин кардан мумкин аст ки ҳатто одамони ибтидоӣ аз рӯзҳои аввали дарки олами атроф ба кӯҳҳо баромаданд. шахсе ки ба баландиҳо мебаромад, назар ба ҳамтоёни худ беҳтар мефаҳмид ки дар атроф чӣ рӯй дода истодааст. Яъне боз ҳам хоҳиши ҳама чиро донистану омӯхтани инсону табиати зебо, муҳити зист ва ниҳоят кӯҳнавардӣ гардид. маълум аст ки одамон аз замонҳои қадим ба кӯҳҳо бо тарс нигариста, кӯҳҳо ва қуллаҳоро макони муқаддас медонистанд ва на ҳар кас ҷуръати баромадан ба кӯҳҳоро мекард. яке аз нахустин ва қадимтарин изи пои инсон дар Швейтсарияи муосир дар баландии қариб 3000 метр дар қуллаи Риффельхон кашф шудааст. онҳо ба асрҳои 2-1 пеш аз милод мансубанд. ҳиндуҳои атамкиён бошишгоҳҳо ва иморатҳои муқаддаси худро тақрибан дар соли 1490 пеш аз кашф шудани амрико дар наздикии кӯҳи Лулико ки баландиаш 6723 метр буда дар ҳудуди Чили муосир мебошад сохтанд. ҳама медонанд ки ҳиндуҳои амрикоӣ пайваста дар кӯҳҳо сайр мекарданд, барои шикор гузаргоҳҳои душвору паси сар менамуданд. онҳо дар ҷустуҷӯи маконҳои аз лиҳози набототу ҳайвонот бой муҳоҷир мешуданд. соли 1750 соли пайдоиши кӯҳнавардӣ ҳамчун як намуди мустақили варзиш ва сайёҳӣ ҳисобида мешавад. нуқтаи оғози таърихи пуршарафи ин фаъолияти мураккабу наҷиб 8 августи соли 1786 нуқтаи баландтарини кӯҳҳои Алп номида мешавад. он вақт духтур Мишел Паккард ва роҳбалади ӯ Жак Бальма ба қуллаи Монблан баромаданд. дар маркази кӯҳсори машҳури Аврупо дар деҳаи Шамони Фаронса ҳайкали ёдгории ба шарафи онҳо гузошташударо дидан мумкин аст. таърихи сайёҳии кӯҳӣ ва кӯҳнавардӣ ҳамчун як соҳаи муайяни фаъолияти ҷисмонӣ ва варзишӣ дар соли 1786 аз қаторкӯҳҳои Алп ки дар як қисмати Фаронса ҷойгир аст оғоз меёбад. ҳамон вақт ду нафар ба яке аз қуллаҳои баланди қаторкӯҳҳои Алп қуллаи Монблан мебароянд ки баландиаш 4010 метр мебошад. ҳамин тавр ҳарчанд он вақт мақсади баромадан ба қулла дигар буд, лек тавонист ки ҳамин қулла дар дунё ҳамчун нахустин қуллаи фатҳшуда ба ҳисоб равад. ҳарчанд тибқи натиҷаҳои баъдии археологон изи пои инсонро ҳанӯз дар яке аз минтақаҳои баландкӯҳи Швейтсария дар баландии 3000 метр пайдо карда буданд ва арзёбӣ ҳам шуд ки изи мазкур хеле кӯҳна аст ва бо эҳтимоли зиёд ба асрҳои 2-1 пеш аз милод тааллуқ дорад. аммо тавре гуфтем ин натиҷаҳо эҳтимолианд. дар Осиё бошад, сайёҳии кӯҳӣ каме баъдтар соли 1829 арзи вуҷуд намуд. ин сана бо баромадани Килиар Хаширов ба қуллаи шарқии Элбрус баландиаш 5621 метр пайванди ногусастанӣ дорад. баромад ба кӯҳ дар ҳайати экспедитсияи Академияи фанҳои Россия ва дар пойгоҳи ҳарбӣ ба амал омад. қариб дар як вақт бо ин воқеа ду нафар далерони дигар қуллаи пурбарфи кӯҳҳои Кавказ Арарат баландиаш 5156 метрро фатҳ карданд. онҳо Фридрих Парро, доктори илми тиб, табиатшиноси рус ва Хачатур Абавиян буданд. дар инкишофи ибтидоии қуллаҳои Россия ба олимони сайёҳ, топографҳо Семёнов, Тяншанский, Прижилавский, Федченко, Мушкетов, Пасухов нақши асосӣ доранд. онҳо аввалин кӯҳнавардони осиёӣ ҳисобида мешаванд. меҳру муҳаббати оташин ба кӯсор, майли фатҳи қуллаҳои дастнорас, мардонагии бепоён ва олиҳимматонаи онҳо бозёфтҳои зиёде ба амал овард. кӯҳнавардиро бисёр одамони арзанда ба ҳукми анъана дароварданд. Николай Криленко асосгузори кӯҳнавардӣ ва сайёҳии кӯҳии шӯравӣ маҳсуб мешавад. Николай чандин қуллаҳои Алпҳои Швейтсарияро фатҳ намуда, ҳамчун ходими давлатии шӯравӣ ба инкишофи варзиши кӯҳӣ роҳбарӣ ва фаъолона мусоидат кард. соли 1928 соли нахустпайдоиши кӯҳнавардии шӯравӣ мебошад ки бо фатҳи аввалини қуллаи Кауфман баландиаш 7134 метр пайванд гардид. ин қулла баъдтар
Берлини номида шуд ва соли 2006 ба номи Абуалӣ ибни Сино тағйири ном кард, ки дар баландкӯҳҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷойгир аст. Баландтарин нуқтаи системаи кӯҳии Осиё қуллаи хон Тенгри баландиаш 7010 метр ба ҳисоб мерафт. 11 сентябри соли 1931 се нафар кӯҳнавардон Погребицкий, Тюрин ва Зауберер бори аввал ба қуллаи хон Тенгри баромаданд. Бо вуҷуди ин, дар боло кӯҳнавардон як қуллаи бузургтари дигареро мушоҳида карданд, ки метавонад аз қуллаи хон Тенгри низ баландтар бошад. Фақат баъди 12 сол экспедитсияи топографҳои ҳарбӣ маълум кард, ки ин кӯҳ қариб ним километр баландтар аст. Дар харитаҳо қуллаи Ғалаба бо баландии 7439 метр ҳамин тавр пайдо шуд. Як муддат қуллаи баланд дар Осиё қуллаи хон Тенгри бо баландии 7010 метр ба ҳисоб мерафт. Ва соли 1931 кӯҳнавардон Михаил Погребенский, Франц Забурер ва Борис Тюрин экспедитсия ташкил карда онро аввалин шуда фатҳ намуданд. Қуллаи хон Тенгри дар маркази қаторкӯҳҳои Тяншон ҷойгир аст ва ҳоло низ таваҷҷӯҳи бисёр кӯҳнавардону сайёҳонро ба худ ҷалб намудааст. қуллае ки кӯҳнавардони маъруф аз болои қуллаи хон Тенгри мушоҳида карданд, ин қуллаи Ғалаба бо баландии 7439 метр мебошад, ки баъдтарҳо дар соли 1938 ин қулла ҳам бо муваффақиятона фатҳ шуд. Яъне ин ду қулла дар як қаторкӯҳ ва аз ҳам дар масофаи начандон дур ҷойгиранд. дастоварди навбатии душвор соли 1933 аз ҷониби Евгений Абалаков фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ баландиаш 7495 метр буд. Баландтарин қуллаи замони шӯравӣ то соли 1962 қуллаи Сталин, баъд қуллаи коммунизм ва дар соли 1998 номи муосири худро, яъне Исмоили Сомониро гирифт. Соли 1910 аввалин бор дар харитаи кӯҳҳои Бадахшон қуллаи нав, қуллаи Евгения Коржнеевская баландиаш 7105 метр пайдо шуд. кошифи он олими рус Коржнеевский мебошад. Аз он вақт инҷониб одамон то ҳол ба кӯҳҳо мераванд, онҳоро меомӯзанд, ба қуллаҳои нав мебароянд ва дар қуллаҳои аллакай фатҳшуда роҳҳои нав меҷӯянд. қуллаҳое ки дар тобистон фатҳ карда шуданд, дар фасли зимистон дубора фатҳ мешуданд. кӯҳҳо як ҷузъи табиии зисти инсон мебошанд. роҳҳои савдо ва алоқаи байни халқҳо, хоҳиши зиёди донистани чизҳои номаълум касро пайваста ба ҷустуҷӯи роҳҳои рафъи монеаҳои кӯҳӣ, аз худ намудани хусусиятҳои кӯҳҳои баланд, васеъ намудани дониши ҷуғрофӣ водор мекард. кӯҳнавардӣ дар шаклҳои муосири худ низ аз кӯшишҳои инсон барои фаҳмидани қонунҳои шароити табиии кӯҳҳо ва расидан ба қуллаҳои дастнораси онҳо оғоз ёфт. бо мурури замон зарурати расмӣ баромадан ба қуллаҳо бо хоҳишу ниёзҳои шахсии муҳаққиқон мувофиқат мекард ва расидан ба қуллаҳо худ ба як орзуи сайёҳони кулли дунё табдил ёфт. таърихи кӯҳнавардии варзиширо одатан аз сайёҳати Балима ва Пакар то Монблан дар соли 1786 ҳисоб мекунанд. ҳамин тавр нахустин кӯҳе ки аз тарафи инсоният фатҳ гардида ба таърихи кӯҳнавардии ҷаҳон асос гузошт, кӯҳи Монблани Фаронса мебошад. аз ибтидои асри 19 баромадан ба қуллаҳо кори муқаррарӣ шуда истодааст. агар аввалин маротиба кӯҳнавардӣ дар Фаронса оғоз ёфта бошад ҳам, аммо ҳамчун як намуди варзиш кӯҳнавардӣ дар Англия инкишоф ёфт. клуби кӯҳии Англия ки соли 1857 таъсис ёфтааст ва ҳамтоҳои он дар дигар кишварҳо инчунин ассотсиатсияҳои фотиҳони кӯҳӣ ба паҳншавии васеъи варзиш ва сайёҳии кӯҳӣ мусоидат карданд. дар ибтидо ҳадафи клуби Алпӣ омӯхтани кӯҳҳои Алп буд. ҳоло он ҳамчун мусоидат ба барқарор намудани дӯстӣ байни кӯҳнавардон, рушди кӯҳнавардӣ ва инкишофи он дар тамоми ҷаҳону беҳтар донистани кӯҳҳо тавассути илм, адабиёт ва санъат роҳандозӣ мегардад. аъзоёни клуб бо як қатор дастовардҳои назаррас машҳур шуданд. солҳои 1862, 1874 дар Австрия, Швейтсария, Италия, Олмон, Франсия клубҳои миллии алпӣ ташкил карда мешаванд. бо саъю кӯшиши ин иттиҳодияҳо, харитаҳо мураттаб гардиданд, адабиётҳо нашр карда шуданд, дар кӯҳсор роҳҳо, клубҳои кӯҳӣ сохта шуданд. дар як вақт бо кӯҳнавардӣ варзиши сайёҳии касбӣ ба вуҷуд омад. бо мурури замон системаи таълими лагеру пойгоҳҳои кӯҳнавардӣ инкишоф ёфт.
Альпинизм, он имрӯз ҳар як нафаре ки ба сайёҳии кӯҳӣ ва умуман сайёҳӣ шуғл меварзад, пас таърихи онро донистан ҳам зарур аст. яъне кӯҳнавардон дар гузашта ҳангоми сафар ба гӯшаҳои дур ва қуллаҳои баланд ба кадом мушкилиҳо рӯбарӯ шуданду чӣ бояд кард, ки ин мушкилиҳоро осон паси сар намуд ва ё умуман пешгирӣ кард. яъне сайёҳи кӯҳнавард бояд донад, ки дар ин самт мушкилиҳо хеле зиёданд ва аз шахс кӯшишҳои зиёдро талаб мекунанд. ҳар қадаре ки сайёҳ аз сатҳи баҳр баланд мешавад, пас ҳамон қадар устуворӣ ва кори дилу рагҳо зиёд мегардад. ҷисми инсон ба таври пурра фаъол мешавад. тавре медонем, дар қуллаи кӯҳҳо ҳаво тоза аст, ки ин ҳам як роҳи хуби беҳтарсозии саломатӣ мебошад. албатта ҳар як сайёҳи кӯҳнавард орзу дорад, ки ба қуллаи баландтарини дунё Эверест ё қуллаи баландтарини Тоҷикистон Исмоили Сомонӣ барояд ва боз қуллаҳоеро, ки то ҳол касе фатҳ накардааст, фатҳ кунад. зеро аз таърихи кӯҳнавардӣ медонем, нафаре ки аввалин шуда қуллаеро фатҳ мекунад, боз як саҳифаи наверо дар таърихи кӯҳнавардии дунё зам месозад. ҳамин таври 29 майи соли 1953 маротибаи аввал қуллаи баландтарини дунё Эверест аз тарафи ду нафар кӯҳнавардони зеландиягӣ Эдмунд Хиллари ва Тензинг Норге фатҳ гардид. аз ҷониби шаҳрванди Тоҷикистон Виталий Хинензон ин қулла бори нахуст соли 2021 фатҳ гардид, ки дастоварди беҳтарини Тоҷикистон дар соҳаи кӯҳнавардӣ арзёбӣ мегардад. дар айни замон кӯҳнавардӣ ҳамчун намуди алоҳидаи варзиш ва сайёҳӣ эътироф шуда, ҳар сол ҳаводорони зиёде пайдо мекунад. аз таърихи сайёҳии кӯҳӣ ва кӯҳнавардии дунё ва Тоҷикистон бохабар шуда бояд гуфт, ки алҳол зиндагии муосири мо то ба ҳадде осон шудааст ва ба ин метавонад корҳое, ки бо компютер ва ё умуман бо асосан ҷои нишастан анҷом дода мешавад, дохил гардад. ва бояд таъкид дошт, ки чунин тарзи ҳаётгузаронӣ ва камфаъолии ҷисмонӣ ба бемориҳои зиёде ба монанди фарбеҳӣ боис мешавад. бинобар ин зарур аст, ки ҳар чӣ зиёдтар ба фаъолнокии ҷисмонӣ мисоли сайёҳӣ, сайёҳии кӯҳӣ ва велосипедронию лижаронӣ машғул шуд ва тарзи ҳаёти солиму фаъолро дар ҷисми худ эҳьё кард. сайёҳии кӯҳӣ ва кӯҳнавардӣ дар таърихи инсоният ҷаҳиши хубе барои барқарор намудани тарзи ҳаёти солиму фаъолнокии ҷисмонӣ гардид. зеро асри 21 бо пешрафти илму техника заминаи устуворе барои камфаъолӣ ва тарзи ҳаёти осоншуда гардид. инак сайёҳии кӯҳнавардӣ дар баробари варзиши касбии соҳа бомаром рушд ёфта ба машғулияти дӯстдоштаи миллионҳо нафар мардуми сайёра табдил ёфтааст.